Salom dostun, Rodrigo va Vinicius dar viktorinai ghayriodi bozi kardan va tamoshayash hatman jolib meshavad. Chun ar vaqta like ro zer kuned u tamosho kuned. Ha, pesh az navor boyad qayd kunem ki in hafta raqobatoi didaniye dar ligai chempionho moro intizor ast. Barcelona baroi bozii navbati marhilai guruhi ba Myunxen rafta baroi 3 imtiyoz dar ikhonai Bavaria ro mekubad. In dafa Lewandowski komak rasoni kataloniho khoad bud. Baroi boz ham jolib sokhtani tamoshoi bozi az khizmatrasoniyo sharik mu yagix istifoda bare. Dar yagix registratsiya oson va pardokh az tamomi gushai kanori dunyo, vale az hama muhim bonus $100 bo promokodi touchfood. Silkai zaruri dar komentariya ba hama muvaffaqiyat. Ba hama salom, imruz mob quiz jengo oidi liga chempionho bozi mekunem. Hamrohi man Vini. Rodri, chi khel asti? Boyad man ba shumo chikor kardan ro fahamonam. Hamash misli jengoi standarti oddi ast. Shumo yak takhtachaye in binocharo megired va ba bolo meguzored. Baadan boshad ba savoli man javob medihed. Agar khato javob dihed, boz yak takhtacharo mebarored. Durust boshad, navbati digar bozingar meshavad. Boz yak chizi digar in ki dar takhtacha agar logoi dasta boshad, shumo boz yak takhtacharo mebarored. Fahmo? Naboshad sar mekune. Rodrigo, tu yakum shuru mekuni. Takhtachaye aval ro baror. Ба назар осон метобад. Акнун ба боло гузор, саволро мехонам. Бензема дар мавсими қабли лигаи чемпионҳо чанд гол зад? Вариантҳо: 13, 15, 16. 15? Дуруст, акнун ба Вини мегузарем. Ту бояд тахтаро барорӣ ва ба савол ҷавоб гӯӣ. Ана инаш осон ку? Акнун савол. Дар кадом дақиқаи финали мавсими қаблии Лигаи Чемпионҳо ту гол зада будӣ? Вариантҳо: 48, 54 ё 59? 59. Офарин, дар бораи худат хуб маълумот дорӣ чӣ? Родриго, навбати ту. Бисёр хуб. Ҳамаш дуруст. Саволи навбатӣ. Ту чанд бозӣ анҷом додӣ то ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавӣ? Вариантҳо: 13, 14 ё 15? 14? Нодуруст, 13 бозӣ. Се бозӣ дар хона ва меҳмонӣ дар гурӯҳ, дар якаш финал ва якчор финал ҳам ҳамин хел, полуфинал ва финал ҳамагӣ 13 бозӣ. Ту бояд як тахтаи дигар ро барорӣ. Кадомашро гирам? А, ту онро аллакай расидӣ. Ман инашро мегирам. Офарин, беҳтарин. Вини, навбати ту ҷура. Агар дигаронашро ҷумонӣ, бад мебарояд. Хело хуб, савол чунин аст. Реал муқобили Лейпциг чанд маротиба дар мусобиқоти аврупоӣ бозӣ кардааст? Вариантҳо: ягон бор, як бор ё се бор? Ягон маротиба. Боз дуруст, ба фикрам хуб омода шуда омадӣ. Родри, боз ту. Ман метонам аз боло гирам? Бале. Ҳа, ту онҳоеро мегирӣ ки фишораш камтар аст? Нахз. Акнун савол. Камтар осон бошад? Ки аввалин голро дар Лигаи Чемпионҳои гузашта зада буд? Ман, Родриго. Дуруст, ҳатто вариантҳоро гӯш накардӣ. Дар бораи худат маълумот доштаӣ. Вини, марҳамат. Акнун савол мушкилтар мешавад. Дар мавсими қаблии Лигаи Чемпионҳо мо чанд гол сар додем? Вариантҳо: 12, 13 ё 14? 14. Дуруст, ту имрӯз хато намекунӣ чӣ бало? Мо бисёр сар дода будем ва баъд бисёртар гол зада будем.
Rodri navbati tu. İnaş nabar omad. Kani digarash ro binem? Kam tarqin shud. Савол бе вариант. Ки таҳти шумораи 22 дар даста бозӣ мекунад? Ҳозир? Бале. Рюдигер. Оли ҷаноб. Дуруст аст. Баровардам. Осон буд инаш. Дар мавсими қаблии Лигаи Чемпионҳо мо дар умум чанд гол задем? 22, 29 ё 33? Карим 15 та бошад. 29 гол дар умум. Боз дуруст. Чӣ хела маро дар ёд дорӣ? Ҳамаро пеш аз шоу азиёт кард. Ба назар ҳамин хир метавад. Родри, боз навбатат. Акно қинтар мешавад. Ха, ҳар навбат қин шуда истодааст. Ҳаминаш осон менамояд. Хо, аз ту стикер дорад, яъне боз мебарорӣ. Боз ман гуфтам чаро ин қадар осон баромад. Савол ро гӯш мекунем. Мо Шахтиёрро чанд маротиба дар мусобиқоти аврупоӣ шикаст додем? Вариантҳо 3, 4 ё 5? Чор. Бале, дуруст аст. Ман тахмин кардам ки адади ҷуфт бояд бошад. Вини гуш кун. Ки аз ҳама зиёд дар мавсими гузаштаи асист дар Лигаи Чемпионҳо карда буд? Вариантҳо худат, Модрич ё Крос? Ман. Дуруст. Инаш ҳам бехато ҷавоб додӣ. Родри, навбати ту. Биёед қоидаи нав мемонем. Агар тахтаро қапидед, ҳамонро мебароред. Фикратонро иваз намекунед. Майлаш. Шавқовартар шуд. Шумо хеле хуб бозӣ доред. Ман туро ёфтам. Ана зур шуд. Саволро мехунам. Пеш аз имсола бозӣ, бозии Реал ва Селтик чанд бар чанд шуда буд? 3 бар 0 ғалаба, 1 бар 2 бохт ё 2 бар 0 ғалаба? Се бар 0 ғалаба, 1 бар 2 бохт ё 2 бар 0 ғалаба? Рости намедонам, шояд 3 бар 0 бошад. Бале, дуруст. Кадом саволе мехоҳад диҳед? Вини, навбати ту, қоидаи навро фаромӯш накун. Тамом, ту бояд онро барорӣ. Чӣ, бозӣ ба ҳамин анҷом меёбад? Орумона гир, ки ҳозир меафтад. Чӣ хел карди ту? Хай, Майлаш, саволро медиҳам. Зодрӯзи Папа Карло кадом рӯз аст? Вариантҳо: 10 июн, 3 июл ё 20 октябр? 20 октябр? Нодуруст, ӯ 10 июн ба дунё омадааст.
اکنون یک توی دیگر رو برور. اینش قین می شود. اینش آنی خانجومی کور می شود. این بسیار جالب بود بچه ها. تشکر که ما رو تاخیر تماشا کردید. غالب امروزه ما رودریگو. من غالب؟ بینوچه رو وینی چپا کرد. به همین خاطر تو غالب اومدی. ها وینی با سوال ها بیشتر جوابی درست داد. و یک بار خطو کرد. بله یک بار.